ҷопонро афзоиши таваллуд дар тоҷикистон ноором месозад тоҷикистон бори дигар ба рӯйхати қашоқтарин давлатҳо дохил шуд муҳоҷирони меҳнатӣ аз туркия ба тоҷикистон баргашта наметавонанд сафири фавқулодда ва мухтори ҷопон дар тоҷикистон ҳаҷиме китаока ва директори фонди аҳолии созмони милали муттаҳид дар тоҷикистон миеко ябута созишнома оиди саҳмгузории молиявии кишвари ҷопон фонди аҳолии созмони милали муттаҳидро ба миқдори мллн75 зор доллари иёлоти муттаҳидаи амрико барои кӯмаки нақшаи таҳкими хадамоти миллии танзими оила солҳои 2017 220 хабар медиҳад оҷонсии иттилоотии авеста санаи 9 феврали соли 2017 чӣ тавре ки намояндагони ҷопон хабар доданд ҳукумати ҷопон соҳаи тандурустии тоҷикистонро дар соҳаи пешгирии ҳомиладории номатлуб бо ворид кардани контрасептҳо ба кишвар маблағгузорӣ хоҳад кард миекоябута қайд намуд ки ба нақшагирии оила метавонад сабаби пешгирии ҳомиладории номатлуб ва ҳомиладории бо хавфи зиёд гардад ки ба нақшагирии ҳаёти занон ва оила мегардад ин яке аз арзиши самаранок ва камхарҷ дар соҳаи тандурустӣ буда ҷузъи асосии саломатии модар ва фарзандон дар тоҷикистон ба ҳисоб меравад чунин кор роҳи пешгирии фавти модарону кӯдакон дар тоҷикистон ва дар тамоми дунё мебошад дар навбати худ ҳукумати тоҷикистон ин гуна кӯмакро чӣ тавре ки одатӣ шудааст гирифта дар хусуси оқибати ин гуна кӯмак андеша намекунад бояд қайд намуд ки чунин кӯмакҳои шубҳанок аз тарафи созмони милали муттаҳид боиси афзоиши таваллуд дар тоҷикистон мебошад муовини раиси маҷлиси намояндагони тоҷикистон хайринисо юсуфӣ дар мизи мудаввар оиди омилҳои демографӣ дар пешравии инсоният ва иқтисод аст гуфт тоҷикистон яке аз пешрафтатарин кишвар дар иттиёди давлатҳои муштарак оиди афзоиши аҳолӣ ба ҳисоб меравад ҳамин тавр дар давоми понздаҳ соли гузашта афзоиши аҳолии тоҷикистон бсша се форо ташкил кард агар ин афзоиш бо чунин суръат давом ёбад то соли 2уазо20 шумораи аҳолии кишвар д с шат пан мллин нафар хоҳад шуд тоҷикистон бори дигар ба рӯйхати қашоқтарин давлатҳо дар минтақа дохил шуд ҳолон ки дар миқёси умуми ҷаҳонӣ дар 57ум ҷой қарор дорад натиҷаҳои тадқиқотӣ аз ҳама бойтарин ва қашоқтарин давлатҳои ҷаҳонро нашрияи молиявии global finance интишор намуд нашрияи мазкур аз маълумотҳои бонки ҷаҳонӣ ва хазинаи байналмилалии асъор аз нишондодҳои маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба ҳар як сари кас истифода бурдааст маълум гардид ки дар рейтинги умуми ҷаҳонӣ тоҷикистон аз 189 кишварҳои ҷаҳон дар 157ум ҷой қарор дорад чӣ тавре ки қайд шудааст ба ҳар як шаҳрванди тоҷикистон 2982 доллари иёлои мадаи амио аз ҳаҷми умуми маҷмӯи маҳсулоти дохилии ҷумҳурӣ рост меояд дар баробари ин тоҷикистон дар рӯйхати 33 давлатҳои қашшоқтарин ки минтақаҳои африқо шомилан дароварда шудааст дар миёни кишварҳои осиёи марказӣ назар ба тоҷикистон қазоқистон бо нишондоди б9ӯ доллаи има аз маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба сари каси аҳолӣ ҷойи пачоро ишғол намудааст туркманистон ҷойи ҳафтодсе бо нишондоди 17347 доллари иёлоти муттаҳидаи амрико ӯзбекистон ҷойи 27 бо нишондоди 6452 доллари иёлоти муттаидаи амрико қирғизистон ҷойи 148 бо нишондоди 3467 доллари иёлоти муттаҳидаи амрико русия бошад бо нишондоди 2619 доллари мо ба сари каси аҳолӣ аз маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ҷойи 52ро ишғол намудааст аксарияти муҳоҷирони меҳнатии тоҷик метарсанд ба ватан баргарданд зеро пас аз баргаштан ба ватан аз тарафи ҳукуматдорон бо айби экстремизм зери таъқиб қарор мегиранд хабар медиҳад озодӣ ёдовар мешавем ки шитоб кардани муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ба кишвари туркия барои фаъолияти корӣ дар он аст ки русия муҳоҷирони меҳнатӣ аз осиёи миёна хусусан шаҳрвандони тоҷикистонро оммавӣ бадарға карданро шурӯъ кард сониян дар назди муҳоҷирон муаммое пайдо шуд ки барои кору фаъолият ва таъмин кардани оила бо нафақа ба куҷо бираванд ва кишвари туркия муносибтарин ҷо ба ивази русия гашт ҳамин тавр ҳукумати тоҷикистон аз якҷиҳат шаҳрвандони худро бо кор таъмин карда наметавонад ва шаҳрвандон маҷбур шуда роҳи муҳоҷиратро интихоб мекунанд аз дигар ҷиҳат ҳукуматдорон бархе аз шаҳрвандонашро ки ба туркия ҳиҷрат карданд зери таъқиб қарор медиҳанд